Салом алейкум амсоя. Назай Салом. солим, саломати Саломати хуб. навзи созе. Мондои кор. Мана саломат боше. Чикор кардасем бо Навзе. боди хун. Мавсими мана тозакараи дарахт, буридаи дарахт сар шудаги аст. Мо мана дарахтҳоро шакл додисем. Дарахтҳои ҷавона хусусан. Ҳамин фасл да баъд мешавад дарахта буридан. Мавсими мана ана дарахтбурӣ сар шудаги аст. Тирамода рӯзҳои мана офтобии зимистонда, аввали баҳорда мо баъд дарахтҳоро ана бурему шакл диҳем. Манам бо ои дехоя боғи ҷавон кардам. Ҳамна намедонам не ки чӣ хел шакл додан дар кор дарахтоба. Ман мехостам ки шумо ба ман як-ду дарахта буриданаша ба ман нишон медодед. шумо кадом нави себро дар боғатон парвариш карда истодед? Ман дар замини худ себи нави Семиренкоро шинондам. бисёр хуб. Нави Семиренко дар шароитҳои мо бисёр хуб парвариш меёбад. ҳозир мо ана мана вақт ба вақташ омаде ки мо шакл додисем дарахта. ана ман ба шумо мана ҳозир шаклдиҳа нишон медиҳам. мо пеш аз ҳама аз поёни дарахт навдҳои зиёдатира мебурем. барои нави Семиренко шакли косашакл беҳтар аст. барои ман ба шумо мана нишон медиҳам. акнун навдҳои яксоларо аз се як қисмаша бурида ана чашмаке ки чашмак бояд тарафи ана беруна нигоҳ кунад, аз чашмак боло 1 сантиметр боло бурида ана михел шакл метиҳем. навдҳое ки аз ҳамин ҷо месабзанд, ҳамон навдҳоро ба дарозии 30-40 сантиметр ки месабзанд, ҳамаро дар тобистон чиканка мекунем. хеле хуб бобо. барои чӣ шумо дар тобистон абрескаи дарахтро мекунед? бояд дар баҳор дарахтро абреска кунанд. дар тобистон ҳам ана навдҳое ки месабзанд ҳамона ба шакл медарорем, чунки барои дарахт тезтар афзоиш ёба ӯ тезтар ба ҳосил дарояд. ана ина ана буридани сабз мегӯянд ин ҳолата. барои ҳамин мо албатта беҳтар буд ки мо ҳамина бояд ана ҳамин буридани сабза бояд мо иҷро мекардем. дарахта барои он мо шакл метиҳем ки дар вақте ки мо шакл додем дарахт тез афзоиш меёбаду тез ба ҳосил медарод. ана ба ҳосилаш ба сифат мешавад. дар ин ҳолат ана касалӣ ва ҳашаротҳо ҳам кам сироят мекунанд дар дарахт, чунки ана масъалаи ҳаводарории ҳамин байни навдҳо беҳтар мешавад. раҳмати калом бобои деҳқон. ман аз шумо бисёр чизҳоро ёд гирифтам. ба шакл даровардани дарахтро ман аз шумо миннатдор ҳастам. ман боғи худро айнан ҳамин хел мебурам.